Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо суханҳои Дана Вайтро оиди муҳорибаи Доробшоҳ ва оиди ояндаи ӯ дар Русия омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Дана, ту гуфтӣ ки турнири Zombie Fight Nightро тамошо кардӣ. Гӯй ки ояндаи ҳамон шахсе ки дар пресс-конференсияи Абу-Даби баромада буд чӣ мешавад? Ӯ бо қарори доваро шикаст хӯрд. Ӯ ба UFC шомил намешавад, дуруст? Бале, ман рақиби ӯро интихоб кардум. Шумо албатта ки чизро наметонед. Рақиб дар ин муҳориба ғолиб шуд ва баромади хуб нишон дод. Ӯ хубтар буд, ҷанговари ҳаматарафа. Доробшоҳ бошад ҷанговари яктарафа буд. Ва боз корейский зомби гуфт ки Доробшоҳ пеш аз муҳориба проблемаҳои зиёд сохт. Ӯ гуфт ки аз муҳориба даст мекашад, агар ки дар кунҷи ӯ одам набошад. Ва боз ҳар гуна чизҳои дигар. Барои ҳамин, ҳамаи кор чӣ гуна ки бояд мешуд ҳамон гуна шуд. Ва дӯстон, чӣ гуна ки дар навори гузаштаи худ мо гуфта будем, Матеус дар ҳақиқат нишон дод ки ҷанговари ҳаматарафа хуб аст ва боз ӯ хеле ҷавон 23 сола аст. Барои ҳамин Дана ба ӯ шартнома бо UFC дод. Ана оиди Доробшоҳ бошад, пас ӯ бояд ки рӯ афтода нашавад. Чизе ки аз мост мо ба даст меорем ва чизе ки аз мо нест аз мо меравад. Ӯ ҳоло ҷавон аст ва ҳама чиз дар пеш аст. Агар хатогиҳои худро ислоҳ кунад, ӯ боз ҳам ҷанговари сахттар баргашта метавонад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед.